Я себе в уме не Ман ҳеҷ гоҳ тасаввур намекардам, ки рӯзе дар ватанам, дар наздикии хонам чунин тасвирҳоро ба навор мегирам. Своим домом. Хабарнигори ҳарбӣ Евгений Малолетко мегӯяд, ҳар саҳнае, ки дар Мариуполь дидааст, ҳеҷ гоҳ аз пеши назараш дур намешавад. Аксҳои бардоштаи ӯ, бахусус саҳнаҳое аз дохили таваллудхонаи бемористони Мариуполро, миллионҳо нафар диданд, ҳарчанд исми Малолеткаро на ҳама медонад. Мо ба дохили беморхонае, ки он ҷо ҳама занҳоро интиқол доданд, рафтем ва дар ниҳоят он муҳосира шуд. Бинои ҳамсояро русҳо ишғол карданду оташ кушоданд. Малолеткову ҳамкораш Мстислав Чернов хабарнигорони оҷонсии Associated Press, шаҳрванди Украина мебошанд. Онҳо чанд соат пеш аз ишғоли Мариуполь аз ҷониби русҳо вориди ин шаҳр шуда, охирин журналистоне буданд, ки аз он берун шуданд. Давоми 20 рӯз онҳо давраи ишғоли артиши Русияро бо аксу видео сабт карданд. Был шок, что это все-таки Мо шок шудем. Мушакҳо ба шӯъбаи нигаҳдории кӯдакону занон мезад. Дидани занҳои ҳомиладор, ки дар ин ҳолат аз беморхона берун мешуданд, бисёр тарснок буд. Сокинони маҳаллӣ аз ин журналистон тақозо мекарданд, ки ҳатман ваҳшонияти артиши Русияро ба ҷаҳониён нишон диҳанд. Низомиёни Русия талош карданд монеи кори онҳо шаванд. Не хочется пробовать российское гостеприимство, вот, поэтому. Ман ба истилоҳ меҳмони русҳо шудан намехостам ва беҳтарин коре, ки бояд мекардем, фирор буд. Мо як шабро дар беморхона пушти сар карда, субҳ берун шудем. Утром за нами пришла спецгруппа полиции и эвакуировала нас. Малолетко ва Чернов билохира як рӯз пеш аз бомбаборони театри драмавии маҳаллӣ аз он ҷо рафтанд. Алексей Холубов, консули генералии Украина дар Ню Йорк, бовар дорад, ки намоишгоҳи аксҳо василаи дигари намоиши бераҳмиҳои русҳо дар Мариупол мебошад. Ҳар қадар мардуми бештар инҳоро бинад, ҳар қадар аксулъамали бештаре шавад, ҳамон қадар қарорҳои муҳим қабул мешавад. Гапу андешарониҳои зиёд лозим нест. Баъди Ню Йорк намоишгоҳи аксҳои Мариуполро дар дигар нуқоти ҷаҳон барпо хоҳанд кард.